Ассалом духтаро, созаи нағзан саломати хубай бовар мекунед як нуқтаи савдо ёфтагим тамоми чира доранд. Турецкиян борошон арзонаи марҳамат дигар оликода ҳамаша ҷудогона нишон метиҳем боварӣ дорум маъқултон мешава. Ина марҳамат бозори Корвон тарафи Тило бозор чорум дарвоза рӯ барои банки аз хата мешада чорум дарвоза духтаро чорум қатор байни сеюму чорум дарвоза мешава чорум қатор марҳамат тарафи Тило бозор биненда духтарако чӣ хеле босошон хушром қадвойкои фасон доранд ипекртои хушрӯ доранд ҳамаи чӣ хулас ҳаста ина духёи турки клач сумка ҳар он чизе ки дар корай дар ин нуқтаи савдо шумо метавонед бо нархи нисбатан арзон пайдо кунед ҳамаи чи ҳаст хулас. Ози рақамашонам мемонам дар рӯи экран марҳамат касоне ки хоҳишманданд биёен ё нависен доставкатон мекунанд. Клачора бинен духтарако чӣ хеле хушрӯване тоза турецки марҳамат як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метиҳам ира бинен чӣ хеле фасон 50 сомон бовар мекунен ҳамагӣ 50 сомон беҳад сумучкаву ҳама чӣ доранд ҳам қарзонаи борошон ино бо чармиян кожаи тозае нархоша 80 сомонӣ кардагиян ино 80 сомон мана ин намудуш ҳаст ин намудуш ҳаст мана ин моделиш ҳаст ва инаи тигракора бинен чӣ хеле хушрӯванд 80 сомон ина марҳамат каседа дар корай 80 сомонӣ бо медонен духтаро ана ин намуд духёра дидестен ҳамаш турецки духёи фасон оригиналое буошон ҳам хистойкияй запхош ҳама намудуш ҳастай ина марҳамат каседа дар корай иёрам кадомеша мегирен 80 сомон духтарако успед кунен ки тамом нашава. Бозори Корвон тарафи Тило бозор чорум дарвоза чорум қатор марҳамат биёен рақамашон аст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ира бинен чӣ хеле шлёпкои фасонам қа удобнияй духтаро мана нигоҳ кунед бо кори дастӣ рафтагияй диден чӣ хеле хушрӯ турецки оригинал 100 сомон ин як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метиҳам духтаро биёен ҳам кирта доранд ҳам сумка ҳам попши ҳамаи чӣ доранд инами 120 сомонае дигарош ҳамаш 100 сомонӣ иҷада туфлиётон чанд сомон иҷа бо туфлиёам ҳастай ва лайкиёи фасон ва диден духтаро лайки 150 сомон медонен хитон лайки чанд сомай леки иҷада 150 сомонӣ метиҳанд мана марҳамат ҳамаи борошон туркӣ ай ва ётон чандай авша диден духтарако лорикои авша фасоно 100 сомон марҳамат бор бисёр доранд хубтарин ки аз пеш омада хитон тамошо кунену интихоб кунен леки агар омада натонен бинависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор чорум дарвоза чорум қатор марҳамат тамоми намуди либосаву духиву дигару дигара ҳамаша бо нархи арзон аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Грандиозная акция рафтестай духтарако двойкачои туркӣ нигоҳ кунед ҷинсовкаянам қа хушрӯванд ира бинен инам ино 600 сомона двойкае бовар мекунен турецки оригинал бурукошкати ҳозир бошад ин нуқтаи савдора нав кушодагӣ ки ҳастан ин магазина акция эълон кардиянд 299 сомон ина бурукош кушоди фасон варианти летни ҳозир сезони ҳамина омадай мана 299 сомон иҷадам қа двойка бисёр доранд нигоҳ куненда арганзои фасон инаи туникашай леки бу двойкашам доранд туникаш чанд сомай 130 ва ира бинен духтаро 130 сомон двойкаш 200 сомон ина яя двойка анаҳа двойкоша бинен чӣ хеле хушрӯ 200 сомон хулоса инами нуқтаи савдо даку чизе ки мебинен ҳамаш турецкиай ина 200 сомоне мина марҳамат ягон ҷода ин нарх нестай ин модели дастангитон чанд пулай ишам 200 сомон марҳамат арганзои оригинали туркӣ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор чорум дарвоза чорум қатор ин нуқтаи савдора нав кушодагиян беҳтарин нархҳо кати борошонро пешниҳод кардагиян успед кунен духтаро ки тамом нашава. Тамошобинони азиз нигоҳ кунен аксияи грандиозни рафтестай турецки двойкаора биненда я намуд хушрӯвай аями размери подросткови сар меша то размерои калона бурукша бинен бо чӣ хеле хушрӯчаай ҳамаш ваяя вишивкаяй марҳамат нархшон медонен аксия кати 230 сомона ина марҳамат духтарако хитон медонен и хеле двойка чанд сом еста леки нуқтаи савдода 230 сомон мана марҳамат иҷара диден духтаро рубашка дорану юбка доранд иям двойкачаи фасон ира 200 сомон кардагияна 200 сомон инамудуш иҷа двойка бисёр доранд инаи полоскоҳо чандай полоскои хушрӯ доранд 400 сомон хулас ҳамаш туркӣ ҳамаш фасон ина иноям двойкаяна
мана ёям двойкаи хушрӯй ҳастанд ки худияю юбкаш катя я бурак нишон тенда ҳозир нишон метиҳанд духтарако бинен инаи арганзоо 200 сомон двойкачиҳои фасон хулас ҳама намуда метонен бо нархи арзони арзон аз ин нуқтаи савдо пайдо кунен тамошобино чорум дарвозаи тилобозор марамат чорум қатор мана худичара диден чихел хушрӯвай диден аҷоиб ира чанд гуфтен 400 сомон турецкий оригинал иҷа двойка кирта ҳама чӣ доранд хубтар ин ки шумо биёен аз наздик тамошо кунен бинен духтарако ҳамқа киртои фасони паплинак омадаи вишивкадор турецкий аҷоибот марамат духтаракои магазина нав кушодагиянд борошон ҳамқа арзон кардиянд 200 сомон ина диден чихел хушрӯвай 200 сомон чанд моделш ҳастай и туркиёра шушта мепӯшен духтаро ҳичи намеша ира нигоҳ кунен и шаишта хушрӯ ҳамаш 200 сомонӣ духтарако омада натонен бинависен доставкатон мекунанд бозори корвон даянд тарафи тилобозор чорум дарвоза ина чорум қатор ин магазина нав кушодагиянд тамошобино ҳама намуди борошона арзон кардагиянд нигоҳ кунен иҷа ҳама чӣ ҳастай бовар мекунен ҳам куртои хушрӯ ҳаминами бинен охи ва ё ҳастай двойко ҳастай пояфзол ҳастай хулас ҳама чӣ меёбен бо нархи дастрас ина духтаро касоне ки пиҷакои фасон мекова пиҷакои нигоҳ кунен турецкий оригинал бинен чихел хушрӯ необычниянд мана марҳамат акция рафтестай мағозара нав кушодагиянд барои кушодашавишон 300 сомон кардагиянд ки ино 500 сомона пиҷакай бинен турецкий оригинал беҳад хушрӯ 3 расветка дорада ина ду моделш яхелай ду расветкаш ана усрхиш бо дига моделай нигоҳ кунен чихел фасонак марамат бо ҳозир ҷада юбкоиам ҳастай мана марамат касе юбка гирай юбка чанд сумай 150 юбкошон 150 сомон турецкий баъд иҷада бо двойко ҳастай бренди ламираж ино чанд пулан 230 сомон ина двойка 230 сомон бренди ламираж тамошобино баъд аз иҷа металлик юбкои металлик ҳастай хулас ҳамқа хушрӯай борошон ҳамаш туркӣ бозори корвон тарафи тилобозор чорум қатор чорум дарвоза чорум қатор марамат биёен аз наздик бо бинен ина металликорам я бурак нишон тиҳен иҷада бо нигоҳ куненда чихел хушрӯай ина двойкаи иҷада бо двойко ҳастай ино чанд пулан 400 сомон двойкачара диден бе сумкаш духтаро сумкаш ҷудогона 50 сомонай ана баъд нигоҳ кунен тамошобинони азиз ана хел юбкои металлик ҳаст 200 сомон бинен чихел хушрӯая металликошон марамат рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар метавонен муроҷиат кунен ана баъд ин хеле рубашкоҳо ҳаст метавонен комплект кунен металликати хушрӯ меброя турецкий оригинал охи духтарако биёен магазина ки нав кушодагиянд духтарако нигоҳ кунен грандиозна акция сар додиянд инам хе ипекои фасон и бренди эспирае бинен ябор чихел хушрӯчай ана и боша бо размерои батал ҳастай мана марҳамат барои ид метонен омада харидорӣ кунен 650 сомон ипек ҳамагӣ 650 сомон хутон медонен ки ипеко чанд сомон марамат оригинал турецкий иҷада бо дига моделам ҳастай мана и моделша бинен ишам хушрӯа и фасонш бо дига хелай мана марамат ишам 650 сомон духтарако купра ипекан бозори корвон тарафи тилобозор чорум дарвоза чорум қатор ин магазина нав кушодагиянд на успед кунен биёен анам хел ипекои фасона харидорӣ кунен баъд двойкош ҳаста ина двойкоша бинен чихел хушрӯ ё чанд пулай 1000 сомон мана и двойкара фасониша диден 1000 сомон иёра медонена 1400 1500 сомона двойкая акция эълон кардагиянд барои кушодашавиш нархошон 1000 сомон и кирташ остиндора кай духтаро кирташа тоқа метонен пӯшен болопӯшам дигар намуди либосотон кати мепӯшен беҳад хушрӯ духтаро бовар кунен беҳтарин вариантай нархошон нархи дастрасай чорум дарвозаи корвон тарафи тилобозор чорум қатор даянд марамат барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен бо шумода мефаҳмонанд ина купра ипек иам размерои калон дорада марамат бинависен
Иёра бинен духтарам хохушручани кофточкора бинен тоза турецки вишивкадор ҳози чанд намудаш ҳастай 80 сомон кардаган ин магазина ки нав кушодиян тамоми намуди борошон да аксия эълон кардаган ина 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомон баъдана инора бинен аз болои куртои аднатоне мепӯшин хушру болопӯш барин аҷоиб фасонак сабукак аз ин расветка ҳастай иноям 80 сомона материалшон лёнай сабук хушру туркӣ духтаро беҳтарин вариант марҳамат касседа дар корай метавонен биёен бозори корвон тарафи тилобозор чорум дарвоза даян чорум қатор нав кушодаган анаи кардиганака бинен тобистонай вай иқа хушрӯ ина бисёриё беболопӯш наметонанд ку курта пӯшида ира бинен чихе варианти хушрӯ кори дастӣ рафтагай материалаш лёнай нархаш бошад чанд пула инора 200 сомонай тоза туркӣ марама духтарако боварӣ дору маҳқултон мешава як борак вақт дошта бошед ку биёен инами чорум дарвозаи корвон тарафи тилобозор чорум қатор бора бинен чихе бор бисёр доранд ҳамаш турецкия духтаро ҳамаш нархошон нисбатан ба бисёри бисёр ва ё арзонай нигоҳ куненда ина намуд ва яко иқа хушрӯанино ё чанд пула 250 сомон ина турецки безрукавка тамошобино бовар кунанд як та мехарен иёра чанд сол мепӯшен ино на аймода мераванд на мисол намудаш дигар мешава иқа хушрӯ ина иш замшавиай иш боша комбинированӣ кожакатиай мана размеро ҳастай нархи беҳтаринай духтарако успед кунену заказ кунен агар ки омада натонен ина бинависен хучон шумода дарва как доставка мекунанд баъдана ин моделёро нигоҳ куненда духтаро вай рубашкои дароз бисёриё мепурсанд лёнай материалош мана нигоҳ кунен 280 сомон кори дастӣ рафтагиай бинен чихе хушрӯ марҳамат биёен ина духтарако иҷада шарфҳои фасони туркияй ҳози машмода нишон метам нархоша мефаҳмонам нигоҳ кунен инами тиграка диден шарфи калони фасони турецки сабукак материалш чейра ина бинен пахтаяй хушрӯе ҳастай ки нархаш бошад 40 сомон бовар мекунен духтарако баъдана ин моделакора нигоҳ куненда турецки оригиналан мана духтарако 100 чанд сума шарфан 80 сомон ин магазина нав ки кушодаган ҳамаша арзон кардаган борошона дига цветошам ҳаст бонависен расмоша мепартоянд мана турецки анаи рубаяй шарфай иёям нигина доштиян диден аи ҳамаи цветош ҳастай материалш ранги ваяй ку ипек баринай ку инам хелияй хушрӯе ҳастай ки ина марамад расветкаоша бинен ё 50 сомона ё 80 сомон ана баъд бо 50 сомонашам дорана 50 сомонатон кадомай ина гирбишино 50 сомон дига цветошам ҳастай туркиян духтарако марамат бо биёен ай пеш бинен я буркариш нивра нишонитен ина ира кушодагира инаям 80 сомонай духтаро ина марҳамат касседа шарф дар корай ҳатман биёен ё ки нависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор чорум дарвоза чорум қатор мана ҳамаи чӣ доранд духтаракои азиз мана чизе ки дар корай аи нуқтаи савдо пайдо мекунен марҳамат чорум қаторай инами нуқтаи савдо